имрӯзҳо дар ин корзори нангу номус корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, сохтмончиён тамоми талоши худро ба он равона намуданд ки то корҳои анҷомдодаашонро бо сифати баланд ва сари вақт иҷро намоянд. аз сифати хуби корҳои сохтмонӣ ва рӯҳияи баланди бунёдкорони ин иншоот аён мегардад ки дастуру ҳидоятҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оид ба устувору бо сифат анҷом додани ҳар як амал сармашқи кори худ карданд. дар ҳар қитъаи сохтмони иншооти мазкур корҳои сохтмонӣ бо ҷӯшу хуруш пеш рафта истодааст ки сохтмончиёнам бо қувваву матонати хоса корро пеш мебаранд. корҳои сохтмону васлгарӣ дар нақби сохтмонии 4 тибқи ҷадвали иҷроиши корҳо ва лоиҳаҳои пешниҳодшуда идома доранд. дар даромадгоҳи нақб ва девори ҳимоявии он аз оғози сохтмон 10302 метри кубӣ бетон хобонида шудааст. ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда дар моҳи ҳисоботӣ 1957 метри кубиро ташкил медиҳад. корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар ин самт идома дошта, сохтмончиёнам ҷаҳду талоши худро ба он равона намуданд ки корҳои дар наздашон гузоштаро саривақт ва босифат ба анҷом расонанд. ҳоло мо дар нақби сохтмонӣ қабати 4 корҳои бетонхобонӣ арматурбандиро пеш бурда истодаем ва ҳоло мо дар даромадгоҳи нақби сохтмонӣ қабати 4 истодаем. аз пикети 179 то 197 мо корҳои арматурбандиро ба анҷом расонидем ва ҳоло барои гирифтани бетонгирии асосӣ блокамонро тайёр карда истодаем. дар қатори ин корҳо дар қисми пеши нақб корҳои кандани кӯҳ ва ба пеш рафтани нақб рафта истодааст ки дар як шабонарӯз тақрибан то 300 метри кубӣ бетони аввалия гузошта мешавад. дар қисмати синакори нақб бошад, корҳои кандани кӯҳ ва мустаҳкам намудани девораҳои кӯҳ бо пояҳои арк ва бетонхобонии аввалия аз рӯи нақша рафта ва дар муҳлатҳои муайян кардашуда ба анҷом расонида мешавад. инчунин корҳои заминӣ, ҳафорӣ ва арматурбандии нақби сохтмони 4 идома дошта, дар ҳаҷми 133186 метри кубик корҳои ҳафорӣ ба анҷом расидааст. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ бо назардошти нақбҳои дастрасӣ 176701 метри кубиро ташкил медиҳад. корҳои бетонхобонӣ дар даромадгоҳи нақб ва қисмати дарунии нақб идома дорад. ҳаҷми моҳонаи бетони хобонидашуда 2995 метри кубӣ ва аз оғози сохтмон 17801 метри кубиро ташкил медиҳад. сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳар бозиди худ дар ин иншооти бузурги аср таъкид менамоянд ки ҳар як бинокори ин иншооти тақдирсоз бояд хуб эҳсос намояд ки нерӯгоҳи роғун барои садсолаҳо пешбинӣ шудааст ва сифати корҳо бояд ба ин ҳадафи воло мутобиқ бошад. ва ҳамин аст ки сохтмончиёни нерӯгоҳи барқи оби роғун дар партави ҳидоятҳои роҳбарияти олии кишвар корҳои сохтмониро шабонарӯзӣ пеш бурда тамоми нерӯву тавоноии худро ба он равона сохтанд ки то орзуву омоли чандинсолаи халқи тоҷикро дар амал татбиқ намоянд. дар баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати 3 корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби ширкатҳои пудратии ватанию хориҷӣ идома дошта, дар ҳаҷми 2,363,679 асад 44 метри кубӣ иҷро шуданд. масоҳати умумии корҳои бетони пошидашуда 106461 метри квадратиро ташкил дода, боз ҳам корҳои мазкур дар ин қисмати сохтмон идома доранд. ҳамзамон корҳои мустаҳкамкунии нишебиҳо ва гузоштани анкерҳои ПНА АЖГ идома дошта, дар маҷмӯъ 53882 метри тӯлони анкерҳои ПНА, 59916 метри тӯлони анкерҳои АЖГ васлу насб шудаанд. сохтмони иншооти баромадгоҳи нақб идома дошта, дар моҳи ҳисоботӣ дар ҳаҷми 17937 метри кубӣ бетон хобонида шудааст. ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда 163362 метри кубиро ташкил медиҳад.
маврид ба зикри хос аст ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун мактаби бузурги омода намудани мутахассисони баландихтисос ба ҳисоб рафта, аз ҷумла ҳазорҳо нафар ҷавонони парвардаи замони соҳибистиқлоли кишвар дар ин иншоот кору фаъолият доранд ки дар партави ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолият шурӯъ намуданду аз он ифтихор мекунанд ки дар чунин як сохтмони азими аср кору фаъолият мебаранд. من همچون جوان گفتم میتوانم که روغون یک مکتب آینده‌سازی ملت تاجیک میباشد و بعد با انجام رسیدن گیس روغون ما با باوری گفتم میتوانیم که آینده دیگر گیس ها در پیش ایستاده است آن را با سر بلند خودمان ساخته میتوانیم. نیروگاه برقی آبی روغون برای ما جوانان یکی از مکتب‌های بزرگ علمی میباشد که ما جوانان دانش خود را در اینجا تکمیل میدهیم. بعد ختم دانشگاه قریب طول 7 سال در این ساختمان کار میکنم و قریب همه کارهای برقکشی و پیوستکنی شیت‌ها را از خود کرده ایم. бояд тазаккур дод ки корҳои сохтмонӣ дар агрегати рақами 5 қариб ки ба интиҳо расида, дар ин нуқта муҳандисону сохтмончиён корҳои пайваст намудани ноқилҳои баландшиддатро аз генератор то кӯрӯе анҷом дода истодаанд. қобили зикр аст ки корҳои сохтмону васли таҷҳизот дар нерӯгоҳ бо риояи стандартҳои байналмилалӣ, ташхиси ҳамаҷониба аз ҷониби коршиносони баландихтисосу соҳибтаҷриба ва ҷалби ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон анҷом дода шуда ва ин кор то анҷоми пурраи иншоот идома пайдо хоҳад кард. сатҳу сифат ва суръати корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун мувофиқи нақшаи пешбинишуда ҷараён дорад ва рағбату дилгармии диловарони Роғунро таваҷҷӯҳи доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон афзоиш додааст.